тамошо кун, мефаҳмӣ ки баъд аз марги ҳазрати муҳаммади мустафо саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳазрати ҷабраил 10 гавҳареро бурд. иншоаллоҳ баҳратон пешниҳод хоҳам кард. то охири навор тамошо кунед. баъд аз тамошо карданатон ҳатман ба ёр рафиқонатон паҳн кунед. иншоаллоҳ шумо ҳам низ савоб мегиред. алҳол наворро шурӯъ мекунам. марги ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ки азроил алайҳиссалом барои гирифтани ҷони ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам меояд. пайғамбар мегӯяд каме сабр кун, ҷабраил алайҳиссалом биёяд. ҷабраил алайҳиссалом меояд. пайғамбар мепурсад ваъда буд ки умри ман то 90 сол мерасад. ҳоло 63 соли умри ман гузаштааст. ҷабраил алайҳиссалом мегӯяд 27 соли умри ту дар шаби меъроҷ гузаштааст. пайғамбар боз мепурсад баъд аз сари ман боз ба замин фурӯ хоҳӣ омад ё на? ҷабраил алайҳиссалом мегӯяд баъд аз сари ту ҳеҷ вақт ба замин фурӯ нахоҳам омад магар 10 бор, ки 10 бор гавҳари аз дунё хоҳам бурд. пайғамбар ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам мепурсад кадом 10 гавҳар хоҳӣ бурд? ҷабраил алайҳиссалом мегӯяд ё расулаллоҳ, якумин бор гавҳари сабр, ки ҳеҷ дарвешро сабр нахоҳад монд. дуюмин бор гавҳари шарм, ки ҳеҷ касро шарму ҳаё нахоҳад монд. сеюмин бор гавҳари меҳр, ки ҳеҷ касро меҳр нахоҳад монд. чаҳорум бор гавҳари адл, ки подшоҳонро адлу инсоф нахоҳад монд. панҷумин бор гавҳари баракат, ки ба чизе баракат нахоҳад монд. шашумин бор гавҳари саховат, ки ҳеҷ фақиронро ҳеҷ кас дӯст нахоҳад дошт. ҳафтумин бор гавҳари ростӣ, ки ҳеҷ касро ростӣ нахоҳад монд. ҳаштумин бор гавҳари ҳалол, ки ҳеҷ кас ҳалолу ҳаромро нахоҳад шинохт. нуҳумин бор гавҳари амал, ки олимон бар илм кор нахоҳанд кард. даҳумин бор гавҳари баракат, ки қуръони карим аз дунё хоҳам бурд, баъд аз он осори падид хоҳад шуд. пас пайғамбар ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам мегӯяд ё ҷабраил алайҳиссалом, ҳоли умматони ман чӣ мешавад? ҷабраил алайҳиссалом мегӯяд фармони ҳақ таъоло овардам ки муҳаммадро бигӯ ки умматони худро ба ман бисупорад то ба рӯзи қиёмат ба ӯ супорам. пайғамбар ҳамаи ёронро даъват намуда васият кард ки эй ёрон, ҳалолро ҳалол донеду ҳаромро ҳаром, ва молро закот диҳеду фақиронро маҳрум нагузоред, ва ҳамсоягонро маранҷонед, ва бар занону фарзандону ятимон шафқат кунед, ки ба қадре аз он имтиҳон гузаред. пас пайғамбар ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуд ки эй азроил алайҳиссалом, истода шаву қабзи ҷониб баркуну бар умматони ман накун, ки ишон қудрат надоранд ва бисёр заифу камқувватанд. азроил алайҳиссалом гуфт ё расулаллоҳ, ҳар уммати ту ки баъд аз намози фариза ояталкурсӣ бихонад, ҷони ӯ чунон қабз кунам ки тифли ширхора ба мисли пистони модар шир бинӯшаду дар хоб равад. модараш пистони худ бикашаду тифлро маълум набошад. баъд азроил алайҳиссалом даст бар синаи муборак ниҳод ва пайғамбар оҳ баровард. азроил алайҳиссалом гуфт ё расулуллоҳ, чаро оҳ баровардӣ? фармуд ки эй азроил, ман донистам ки ту кӯҳҳои дунё бар синаи ман ниҳодӣ. тарсам ки бар асоси умматони ман ҳамчунин кунӣ. баъд ҳама ёрон пурсиданд ё расулаллоҳ, аз ин ҷаҳон меравӣ, моёнро насиҳат кун. пайғамбар ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам мегӯяд аз бадӣ парҳез кунед ва кинаро аз дил ба дар кунед.
باز یاران پرسیدند یا رسول الله قیامت کی خواهد آمد؟ پیغمبر جواب داد و انگشت شهادت اشارت کرد. بعضی گمان بردند که بعد از 1 سال خواهد شد و بعضی گفتند که بعد از 1000 سال و بعضی گفتند که بجز خدای تعالی کسی نداند. پس جان مبارک به حق تسلیم کرد. بعد همه زار زار بگریستند. همه یاران نماز جنازه ادا کردند و جبرائیل علیه السلام تمام فرشتگان 7 آسمان همراه آورده نماز جنازه خواندند. الها به حرمت جان پاک محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم جمله مؤمنان را توفیق، خیر، مرحمت فرماید. آمین.